Ассалому алайкум ба ҳама бародаро ва ҳама шахсоне ки канали Мошинсавдоро ҳаррӯза тамошо мекунанд. Дӯстон, як бор дига хуш омадед. Дар навори имрӯза 13 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳру ноҳияҳои кишвар. мошинҳои хуб, нархҳои дастрас. Фақат навора то охира тамошо кун, лайк зӯра фаромӯш накун бародар. ва шахсое ки мошини фурӯши замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чӣ зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебурояд. мисли ҳар вақта имо ватсап ҳастай ва тариқи мо ватсап равон кунед ба мо ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шахсони харидор мекунем. раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон бародаро, ки дар ҳар як навор моро дастгирӣ мекунен. зинда бошем бародаро, барои ҳамаш раҳмат. ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курси имрӯза марҳамат дар рӯи экрани шумо мебурояд. ҳама каса навора сар мекунем, рафтем. навори имрӯзаро сар мекунем бародаро. якум мошини фурӯшӣ ҳастай Opel Vectra A. соли барориш 1994, мотор 1.8 литрай. сӯзишворӣ боша газу бензинай, коробкаш механика. мошина гуфтай документоша нав кадагиён, баллонош 80%, краскаш навай, моторшам навай, салон поли нав фурӯхта мешавад. айни ҳол бародаро мошин қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. 28 000 сомон нархаш кадай, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 180 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед. марҳамат бародарои мошинхар. барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Vectra B. соли барориш 1997, мотор 1.6 литр. сӯзишворӣ боша бензина, газай, коробкаш механика. мошина гуфтай чехолош навай, ҳуҷҷатош то моҳи июла ҳастай, баллонош 80%, задагӣ пусидагӣ надора мошин, як даст каштагиай фурӯхта мешавад. айни ҳол бародаро мошин дар шаҳри Норак қарор дорад. 28 000 сомон нархаш кадай. бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 180 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед. мошина фақат фурӯхта мешавад, алиш кардан намешавад. марҳамат барои маълумоти пурра ва аниқтар. дӯстон, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба эълони навбатӣ бародаро. хонаи фурӯшӣ дорем дар ноҳияи Варзоб, деҳаи Харангон. 12 сотиқ замин, 8 дар хона, оби свет ҳастай. чихеле ки дар расм мебинед, ҳолати хонара аҷоиботай. дуруншам ҳастай, ози дар рӯи экрани шумо мебурояд. марҳамат, чихеле ки дуруни хонара мебинед, ҳама тарафа хулоса қоидавиай фурӯхта мешавад. 85 000 доллар бародаро нархаш кадай ҳисобаш. касоне ки дар корай метавонед ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби хона дарёфт кунед. Hyundai Starex, соли барориш 10,000 сол. кузофи минивен. объём мотор бошад 2.0 литр. сӯзишворӣ бошад дизелай, коробкаш механика. мошина гуфта ягон камбудӣ надора соҳибаш. полни шумализатсия кардагиай, губкават кардагиай мешини ҳайч мекунӣ. документам дора. фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. дӯстон, 35 000 сомон нархаш кадай соҳибаш, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 225 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай бо муомила дора, арзонаш мекунем. марҳамат бародарои мошинхар. барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Daiwon Nexi, соли барориш 1996, мотор 1.6 литр. кузов седан. сӯзишворӣ бошад газу бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. ҳуҷҷатош тамом шуда гуфтай соҳибаш фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар ноҳияи Моминобод қарор дорад. дӯстон, 13 000 сомон нархаш кадай, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 83 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед. мошин алиш ҳам меша гуфтай вариантҳо дошта бошен пешниҳод кунед. барои маълумоти бештар дӯстон, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F, соли барориш 1994, кузов хетчбек. объём мотор боша 1.6 литр. сӯзишворӣ боша бензина, газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора мега соҳибаш. маълумоти бештар нависондагӣ нест бародаро. фурӯхта мешавад гуфтай. айни ҳол дар шаҳри Душанбе мошин 22 000 сомон нархаш кадай соҳибаш. мошина ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 141 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай бо муомила мекунем, арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар. барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. нархи хубаш кадай марҳамат занг занед.
BMW 5 серия S соли барориш 1998. Объем мотор бошад 2.0 литр. Сӯздишворӣ бошад бензинаи, коробкаш автомат. Мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, мега соҳибаш. Краскаи раднои хичай. Ягон задагӣ надорад. Мошин 100% фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Хуҷанд дӯстон 45 000 сомон нархаш карда соҳибаш. Ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 289 000 рубл мешавад. ва харидор аниқ боша гуфта биёин ай пеш муомила дора арзонаш мекунем. ҳалиш ҳам меша гуфта вариантҳо дошта бошен пешниҳод кунен мебинем. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Mercedes-Benz C-Class соли барориш 1998. Объем мотор бошад 2.0 литр. Сӯздишворӣ бошад бензина, газай, коробкаш механика. Танировка 1 сола дора. Мошин мега 4 баллони нав дора. Мотор, коробка, ходовой, садай, гази евро 4 задага, кондиционер кор мекунад. Фақат гуфта як краска мега тамом да офтоб камтар сӯхтай. фурӯхта мешавад. айни ҳол бародарҳо мошин дар шаҳри Душанбе қарор дора. 53 000 сомон бародарҳо нархаш кадай. ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 340 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфта бо муомила мекунем арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Vectra B соли барориш 1996. Мотор 1.6 литр. Сӯздишворӣ бошад бензин, газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб, таксӣ гаштагӣ неста, мега соҳибаш задагӣ пусидагирам надора. мотораш простояй. мошин камтар краска мега тамом. фурӯхта мешавад. айни ҳол бародару мошин дар шаҳри Душанбе 25 000 сомон нархаш кадай соҳибаш. ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 160 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфта муомила мекунем бо арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F соли барориш 1997. кузов хэтчбек. объем мотор боша 1.6 литр. сӯздишворӣ боша бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора, мега соҳибаш. бе ягон проблема 100% кор мекунад. фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нест. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дора. 34 000 сомон нархаш кадай соҳибаш. ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 218 000 рубл мешавад бародаро. харидор аниқ боша гуфта бо муомила мекунем арзон мешавад. марҳамат барои маълумоти пурра ва аниқтар дӯстон рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Toyota Camry соли барориш 2004 сол. объем мотор бошад 2.4 литр. сӯздишворӣ бошад бензинай, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуб, ҳуҷҷатош то охири сола ҳастай. танировкаш то моҳи декабра. фурӯхта мешавад бародаро. мошин айни ҳол дар ноҳияи Турсунзода қарор дора. 58 000 сомон нархаш кадай соҳибаш. ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 372 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфта марҳамат занг занем, бо муомила мекунем арзон мешавад. алиш ҳам меша гуфта вариантҳо дошта бошем пешниҳод кунем мебинем. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти пурра ва аниқтар ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунен ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Vectra A соли барориш 1994. мотор 1.6 литр. сӯздишворӣ боша бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора. 4 баллони нав дора бародаро. техас мотор то декабра ҳастай. декабри соли 2023. мотор, коробка ходовой 100% гуфтай. кузоваш задагӣ кафидагӣ надора. салон тозай, ягон коруш нестай дурнушта. мошина фақат мешини ҳай мекунӣ гуфтаи соҳибаш. хулоса қарор дора. мошина айни ҳол дар шаҳри Хуҷанд бародаро 33 000 сомон нархаш кадай соҳибаш. ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 212 000 рубл мешавад ва харидор аниқ боша гуфта бо муомила мекунем арзонаш мекунем. барои маълумоти иловагӣ дӯстон рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F соли барориш 1996. кузов хэтчбек. объем мотор боша 1.6 литр. сӯздишворӣ боша газа бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хубай, чашкиош варид надора. фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нестай бародаро. мошин айни ҳол дар шаҳри Ҳисор қарор дора. 32 000 сомон нархаш кадай, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 205 000 рубл мешавад.
харидор ани гӯшафтаи бо муомила мекунем арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва бародарои азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо мисли ҳар вақта ба анҷом мерасад. раҳмат ки бародаро навра то охира тамошо карден, дастгирӣ карден. зинда ва сарбаланд бошен бародаро, дастгирии моро фаромӯш накунед. як бори дига мо ҳар рӯза эълонҳои нав ба нави мошинои фурӯшӣ дорем. то навори оянда дар ҳар ки ҷой бошен худтон эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. то навори оянда хайр.